салом дӯстон, ҷоми Аврупо ва Амрико ҷараён дорад ва мо видеои имрӯзаро танҳо ба бозиҳои ин ду мусобиқа мебахшем. Нахуст аз Копа Америка мегӯем. Чемпиони ҷаҳон бозии дуюми худро баргузор кард. Аргентина бо ҳисоби хоксорона бар тими Чили ғолиб омад ва масъалаи рохат ба плей-оффро ҳал кард. Голи ягонаи ин бозиро Мартинес ба ҳадаф расонд. Акнун мегузарем ба ҷоми миллатҳои Аврупо. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. барои Грузияи хурдакак ба ҳар ҷиҳат худи факти ба чемпионати Аврупо баромадан ба иди бузург табдил ёфт ва ба томи мамлакат тӯфону ҳиссиёти мусбат овард. Аммо тими Вилли Санол то ҳол муборизаро дар ин мусобиқот ба анҷом нарасонидааст ва пас аз ду давр шанси хеле вазеи роҳ ёфтан ба плей-офф дорад, ки чанде пеш бовар кардан душвор буд. қадами охирин боқӣ мемонад. ғалаба бар яке аз фаворитҳои асосии мусобиқаи ҷорӣ тими миллии Португалия зарур аст. оё гурҷиҳо метавонанд сенсатсияи асосии Евро 2024-ро эҷод кунанд? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи Бозии дар комментарияи ин видео. охирин бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ Аллакай дар гурӯҳи С ва Д ҳам дуир шуданд ва натиҷа албатта ки берун аз ҳангома набуд. барои дур нарафтан аз суханҳо сари ҳангома ё худ сенсатсия аввал аз бозии миёни Австрия ва Нидерланд шурӯъ мекунем. Нидерланд агарчи пеш аз ин рақобат ба гумони бисёриҳо бояд ки дар ин гурӯҳ ҷои аввал мегирифт, вале факт ин ки рақобатҳои гурӯҳиро танҳо бо зинаи сеюм ҷамъбаст кард, зеро аз австриягиҳо бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. бачаҳои Рагник аз аввал дар ҳисоб пешсаф буданд ва ҳарчанд норинҷи пӯшон ду бор ҳисобро баробар карда тавонистанд, вале маротибаи сеюм дигар барои голзанӣ зурашон нарасид. заифии бачаҳои Куман назар ба австриягиҳо Аллакай аз нимаи дуюм дар майдон аён буд. як бозингарашон бо номи Верман Аллакай дар ним соати бозӣ ба пуррагӣ сару калобаашро гум карда буд. аз ин рӯ Куманро зарур омад ки танаффус нашуда ӯро бо Симонс иваз намояд. австриягиҳо бошанд баръакс аз кулли ҷиҳат дар ин бозӣ пурқувват буданд ва Арнаутович бо бачаҳои худӣ мехост аз ҳар лаҳзаи голзанӣ истифода барад. аслан сар аз бозии аввал дастаи Рагник бозии дурахшон нишон дода буд. дар омади гап Австрия зидди Фаронса ҳам бозии баръало нишон медод. агар атрофи баромади австриягиҳо зидди Полша ҳарф занем, тими Левандовскиро онҳо умуман ба назар нагирифтанд. аз рӯи омору ном албатта дар гурӯҳ бо Фаронсаву Нидерланд зинаи аввал гирифтани Австрия ба сенсатсия монанд аст, вале аз рӯи сатҳу сифати бозӣ бе ягон сухани зиёдатӣ оиди ҳангомасозии дастаи Ралф Рагник ҳамагиро қоил кард. дар гурӯҳи Д ҳамчунин Полша ва Фаронса ба ҳам омаданд. ин бозӣ дар қиёс ба рақобати миёни Австрия ва Нидерланд мусови бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт. Левандовски бо тими хеш ки аз аввалин дастаи раванда аз Евро буд, албатта дар охир аз Олмон бо хотираи хуб меравад, зеро ҳам голи хотирмон аз пеналти заду, ҳам вақти бозӣ бо фаронсавиҳо майдонро бебохт тарк намуда буд. Полшаро бошад чӣ тавре гуфтем, австриягиҳо ва Нидерланд хафа карданд. Полшаро агар мо вобаста ба ин мусови ва холгирӣ андак арзанда таъриф ҳам кунем, вале нисбати фаронсавиён солҳо зиёданд. иштирокчии финали охирини ҷоми ҷаҳон аслан дар ин Евро ба худ монанд нест. ҳарчанд Мбаппе аз голи худ вақти пеналти сахт хурсанд ҳам бошад, вале дар се бозӣ ин аввалин голи Фаронса буд. вақти пирӯзӣ бар Австрия бошад, автогол ба қайд гирифта шуда буд. солҳо ҷониби дастаи Дешам ба иллати бозии заифаш хеле зиёданд. вақте зидди Полшаи маҷрӯҳ пирӯз шуда натавонид дар плей-офф, ин ночақонӣ дарди сар мешавад. албатта дарвозабони Полша Скорлупски зури бад бозӣ кард ва беҳтарин бозингари дидор ҳам дониста шуд, вале ин далел ҳеҷ ба дарди дастаи хурда наметавонад ки вақти мубориза баҳри зинаи аввали гурӯҳ аз Австрия поин мешавад. бинии шикастагии Мбаппе албатта баҳонаи дигар шуда метавонад, вале аслан бозии фаронсавӣ вақти соз будани ин ҷавон ҳам қобили тавсиф набуд. хулас ки баъди голи ягона аз пеналти дар се бозӣ дар плей-офф боварӣ ба Фаронса зиёд намемонад, вале кӣ медонад, мумкин Мбаппе дар марҳилаи ҳассос қолабро куллан дигар кунад.
бозиҳои охирини гурӯҳи си миёни Англия, Словения ва Сербия, Дания дар як вақт дуир шуданд, вале ин рақобатҳоро мо дар дили шаб шоҳид шудем. Аниқтараш бозам шоҳиди ду бозии дигари бегол шудем. Дар рақобат миёни англисо бо словенҳо албатта Словения бештар ба хол ниёз дошта буд, вале баъди мусовии 0-0 дастҳо бо якхолӣ қаноат карданд. Словения ҳарчанд дар бозии аввал даниявиёро зиёд ғам дод ва бо Сербистон холҳоро қисмат кард, фақат ду хол дар ихтиёр дошта буд. Барои баромадан аз гурӯҳ ҳам барояшон пирӯзӣ ё ақаллан мусовӣ лозим меомад, вале ҳарифи онҳо худи Англия буд ки албатта мехост марҳилаи гурӯҳиро бо зинаи мутлақи аввал ҷамъбаст кунад. Аз ин рӯ Аллакай аз фурсатҳои нахуст талоши бачаҳои Саутгейт дар роҳи голзанӣ зиёд буд, вале аз голҳо чун ҳарвақта бӯи умед набуд. Манзурам албатта ки голҳои зиёданд. Рости Сака ба барвақтӣ як гол аз офсайд ҳам зада буд. Аз тарафи дигар сангари дифоии словениҳо ҳам қавӣ буд ва ин тим як Пикфордҳоро ҳам хабар мегирифт. Аслан агар мо дигарбора иқрор шавем, бозам он хислати бозии бенури англисо аён буд ва голзанашон чун доим баъд ҷои гуфтани шафтолу шаф мекарданду халос. Чанд кӯшиши голзании бачаҳои Саутгейт ҳам аз нуқтаи ҷаримавӣ самар надод ва кулли ҷаҳишҳои Кейн ҳам беҳуда ҳисобида шуданд. Пай бурдан мумкин буд ки Англия боз ҳам пирӯз шуда наметавонад, вале Саутгейт бо бачаҳои хеш Аллакай пешакӣ баҳонае дорад. Пирӯзии нахусти онҳо зидди Сербия Аллакай се холи муҳимро таъмин карда буд ва вобаста ба мусовии ду тими дигар бо ҳамдигар онҳо дигар парвое ҳам надоранд, зеро баҳри ишғоли зинаи аввал соҳиби кафолат буданд. Бар замми ин Аллакай дар марҳилаи плей-офф корҳо маҷбуран ранги дигар мегиранд, зеро он вақт ҳеҷ мусовӣ барояшон фоида нахоҳад кард. Ростӣ бо чунин бозии бенамуд ва тарсончакии нотакрор ман дигар намедонам Саутгейт дар ин евро чӣ гуна чемпион шуданист. Рақобати дигари гурӯҳи си миёни дастҳои Сербия ва Дания албатта ки бештар сербҳоро ба пеш равона мекард, зеро Дания бо ду мусовӣ дар ду даври пешин ду хол дошту Сербия бо холи ягонаи аз словениҳо ба зур гирифта шуда ниёз ба натиҷаҳои бештар дошт. Дар ин бозӣ низ ки як голро надидем, Сербия ҳам соҳиби ду хол шуд, вале бо ин ду холаш аз се бозӣ рост самти Белград парвоз мекунад. Аллакай аз фурсатҳои нахусти бозӣ он ҳамлаварони паҳлавонсуръати сербӣ ҷасурона ба самти ҷаримагоҳи даниявиҳо мешитофтанд. Дания ҳам дар навбати худ дар майдон дастаи дуввум буда намехост ва ҳар маврид аз имкониятҳои хеш истифода карданӣ мехост. Ҳарчанд ки дӯстдорони бозии сергол ба умеди рахнашавии дарвоза буданд, вале дар 45 дақиқаи бозӣ мо ҳатто чизи монанд ба голро ҳам дида натавонистем. Талошҳо албатта аз ҳар дуи тараф зиёд буданд, вале аслан бӯи гол ба машом намерасид. Ту бештар дар пои сербиявиҳо буд ва ҳуҷумҳояшон дар охири бозӣ бозам хатарноктар шуданд. мутаассифона барои кулли мухлисони футболи ҷолиб дидани гол дар ин рақобат баробар ба дидани куршапарак дар равшании рӯз буд. Тадич бо Митровичу, Миланковичу, Савич ва ичҳои дигар баҳри голзанӣ сахт меҳнат мекарданд. Давиданҳои сербҳо барои задани гол баъди дақиқаи 80 бозам бештар шуданд, вале ҳисоби бозӣ ҳамон 0-0 боқӣ мемонд. Ба назарам бозиҳои аз ҳама дилгиркунандатарин маҳз миёни ҷуфтҳои ин гурӯҳ доир шуданд, зеро новобаста аз суръати хоса ба самти дароза дар ин рақобатҳо ҳама ташнаи дидани гол буданд ва касе ба пуррагӣ ба ормонаш нарасид. Ин албатта аз сабаби сатҳи баробари дастҳо бошад ё аз услуби бениҳоят эҳтиёткоронаи бозӣ, вале далел ин аст ки дар даври сеюм мо шоҳиди мусовии бегол шудем. Мусовии беголе ки даниявиҳоро боло бурду ба Сербия сахт кӯмак карда натавонист. Сербия бо ҳамин бо евро ба зудӣ хайрухуш кард, зеро бо ду имтиёз ягон ҷои дигар рафта намешавад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бородарон дар паноҳи Аллоҳ.